муассисаи давлатии телевизиони Душанбе дар тарғиби арзишҳои миллӣ, таҳкими ҳисси ватандӯстӣ ва баланд доштани маърифати ҷомеа нақши муассир дошта, ҳамчун минбари муҳими иттилоотӣ барои сокинони пойтахт ва кишвар хизмат намуда, дар рушди фазои иттилоотии Тоҷикистон саҳмия арзанда дорад. ҳайати ҳаҷодии рӯзномаи Навиди Синои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Сино бо мақсади шиносоӣ ба ин муассисаи иттилоотрасонӣ ташриф оварданд. Ин дидор дар фазои самимӣ ва ҳамкории мутақобилан судманд баргузор гардида, дар он кормандони ҳарду воситаи ахбори омма иштирок намуданд. Зимни боздид меҳмонон бо ҷараёни пурраи фаъолияти телевизион аз наздик шинос шуданд, аз ҷумла тарзи омодасозии барномаҳои иттилоотӣ, раванди таҳияи гузоришҳои телевизионӣ, сабти барномаҳо дар студия, инчунин кори гурӯҳҳои эҷодӣ дар бахшҳои гуногун мавриди таваҷҷӯҳ қарор гирифт. ҳайати эҷодӣ ҳамчунин имконият пайдо намуд, ки бо шароити техникии телевизион, таҷҳизоти муосири сабт ва муҳити кори кормандони соҳа шинос шаванд. Зикр шуд, ки ҳамкориҳои миёни воситаҳои ахбори омма, махсусан табодули таҷриба миёни рӯзномаҳо ва телевизион дар рушди журналистикаи муосир, баланд барdoштани сифати маводи иттилоотӣ ва таҳкими маҳорати касбии кормандон нақши муҳим ва муассир доранд. боиси хушнудиву ифтихор аст, ки дар Тоҷикистони соҳиби истиқлол ин гуна телевизион таъсис дода шудааст. Бояд ҳар як бинанда, ҳар як коргари телевизион, ҳар як корманди телевизион аз он ифтихор кунад, ки дар ин ҷо кор мекунад, фаъолият мекунад. Аммо низ сокинони пойтахти Тоҷикистон, Душанбеи нозанин ифтихор мекунем, ки дар Душанбе шаҳри мо ин гуна телевизион фаъолият мекунад. иштирокчиён таъкид карданд, ки чунин дидору мулоқотҳо на танҳо барои шиносоӣ бо таҷрибаи якдигар, балки барои таҳкими робитаҳои эҷодӣ ва густариши ҳамкориҳои минбаъд аз заминаи мусоид фароҳам меоранд. Дар анҷоми боздид, ҳайати эҷодии рӯзномаи Навиди Сино аз пазироии гарм, ҳамкории самимӣ ва шароити фароҳамшуда изҳори миннатдорӣ намуда, омодагии худро ҷиҳати идомаи ҳамкориҳои судманд дар оянда баён доштанд.